ҳамада салом алейкум бардор, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам автори канал Муҳаммад Шарипов бо тахаллуси паланг. Яъне ки аз ин сипас дигар нома тамоман пурра гуфтан накорае ки вагар мебуроянд мегӯянд ки не, ира номуш Муҳаммад нест. Хай дигар чӣ боҳона меёванд, чӣ гуноҳ мекунанд? ҳама қадар чира магарем биган. Имрӯза гап мезанем дар ин видео дар бораи як чанд хабарое ки аллакай ҷамъ шидагай. Дар бораи оне ки видеои ма куҷо шид? Канали мара хостесиян удалид кунанд, чӣ гап мешава? Ва суми колия додан надодан чӣ кор мешава? Расследование дар бораи ҳаст дар канали ма мебароя ё ин ки намебароя ва ма чӣ кор кардасам дар ин бора? Дар бораи прямои эфире ки мо бо мардум карданем ва дар бораи оне ки гирья мекунад ки рекламоша как буто ки ма одам монда бошум ё ки халқа гуфта бошум ки рекламоша бизананд. Ва гап мезанем дар бораи оне ки чӣ хеле ки рамзия худаш мара мега ки ай фалони сум 1 миллион гирифта барои конкурс ё ки бо мегарда мега и барои конкурс набуда, и ба реклама буда ё ки дигариш барои реклама буда, дигараш ва ягон таиф факт далил нестай. Лекин ма дар ин видео гап мезанам ки чӣ гуна Рамазон худаш сума мегираву намета. Ҷолиба? Албатта ки ҷолиб. Тамошо мекунем видеора. Лайка фаромӯш накунен. Ман дар бисёр видео намегум, но бимонен шумо, аётон набуроя. Ман медонам ки шумо мехоҳем мондан, лекин аётон мебуроя. Душмано бибинан, биган ки тамошобинои ҳам зинда будиянд. Ва бардоро пеш аз видеоро сар кардан як хабари хеле ҳам хуб барои тамоми он касоне ки нияти ҳаҷи умра доранд. Мо барои шумо беҳтарин ва арзонтарин пешниҳод дорем. барномаи 10 рӯза $1150, барномаи 14 рӯза $1200 ва барномаи 20 рӯза $1300. кадом шахсҳо метавонанд ки бо ёрии ин ширкат ба хонаи худо сафар кунанд? Тамоми шахсҳое ки дар Тоҷикистон, Русия ё ин ки Узбекистон қарор доранд. Ширкати Ҳаҷ Центр ва аз ҳама муҳим шуморо то охири барнома роҳбаладони тоҷик забон ҳамроҳӣ мекунанд. маълумоти бештарро метавонед аз рақамҳои дар экран буда занг зада бифаҳмед иншааллоҳ. Так, оғоз мекунем. Чӣ хеле ки гуфтем, ман намедонам видео кай мебарояд, лекин рӯзи шанбе мешава 23 декабр. Мо прямой эфир мекунем дар YouTube канал. Гап мезанем бо тамоми халқ, бо тамоми одамое ки дар Колия Таҷик кӯмак карданд. Яъне ки дар ҳамун картҳое ки ҳамин шайтоно мондагӣ буданд, кӯмак кардан барои ӯра баровардан. Ва дар гурӯҳи ман як чанд ҳамин хеле одамо нависондагиянд. 10,000, 5,000, 50,000 болами хеле одамо кӯмак кардагиҳо ҳастанд. Ва мо прямой эфир мекунем. Дар прямой эфир халқ, яъне ки блогерро мо добавид намекунем. ҳамин хел правила мемонем. танҳо халқе ки дар ҳамин кор кӯмак кардагиҳо. Ман ссилка мемонам, метавонед шумо пайваст шавен. ход чӣ қадаре ки гап занем фарқ надорад. ҳар як одам бибуроя гап зана, фикрҳои худша бига ки бале ма кӯмак кардагем ва одамо худшон решат кунанд ки чӣ кор бояд кунанд. барое ки корҳое ки ҳоло шидестай, ин як детский сада, як кори ҳастай ки дар ягон ҷо тоғрӣ намегирад. файрод кардан, аввал издиватса кардан, надодан, баъдан файрод кардан, гуфтан додем, на чотай, на ягон чӣ, отай колия хай тамом, шумо дигар иш накунем, уш накунем, блогеро басай. бародаро, дар ин бора баъде ки прямой эфир мегзара, ма расследование дорум. мумкин е ки як чанд соат бишава ва мумкин е ки як чанд соата як чанд қисм бишава. тамоми ин кора просто мо хеле тамошо мекунем, расследовать мекунем, гӯш мекунем. шумо худтон мебинен ки чӣ рух додастай. намегем ки мисол ранги вой тӯҳмат не, албатта и хеле кардаи не. ира ҳатман интизор шавен. связи несостиковкаи байни ҳамин гапҳову корро тамошобин аҳамият намета. аз ин блогер мебурад, дарош мебурад, бо дигари чӣ атфедод мега, пешниҳодш мебурад. лекин ма не. шумо да ман нишон метиҳем ки чӣ гуна несостиковкаҳо айда ибора ва чӣ хеле ки видеои маро удалид кардасиян, ҳоло угражат кардасиян, канал удалид кардан, дар бораи баъдан гап мезанем. у видеои расследованияро шумо удалид карда наметавонед. так что видеои расследования мебароям. ҳиҷома, фитобочка, массаж. яъне ки ман дар шумо тавсия метавонам шифоҳиҷомаро ки дар якҷоягӣ бо ширкати шифофармое ки дороҳои гиёҳӣ доранд, дар инҷа на танҳо мардо рафта метавонанд, алоҳида занҳо ҳам албатта ки метавонанд рафта аз ин хизматрасониҳо истифода баранд. чизое ки ҳоло гуфтум бепул. фаромӯш накунед дар вақти рафтан номи канали SM Шарипова хотиррасон кунед. Не, в натуре класс. Заебись. Чётко. ва ман медонам ки шумо видеоро удалид кардастед, канала удалид карданед, дар худаш дани барбардор тамошодаи бора ози гап мезанем дар давомаш ва расследование бароя удалид кунед накунед шумо мада фарқ надора. барое ки то вақти удалид мекунем, мақсади ма чие? халқ бина. гап дар он е ки халқ бина. то удалид мекунем, ман мегирам дар телеграм канал мепартом, дар инстаграм мепартом, дига одамо тамошо мекунанд.
муҳим халқ бина ки дар инҷа чӣ гап рафтестай. ва ахнун гап мезанем бардора дар бораи канал удалид кардан, яъне ки гап аз ҳаво нестай. Ман каса туҳмат накардестам. Шумо чӣ хеле ки дар бораи экран мебинен, телеграм канали галочка дорад ки хиди Рамзия Ортиқова нависондагие ки каналира удалид мекунем, зинкш мегира. Агар ки бо бга ки не и гуфтаги ман нестам, баъди ина видеоро мемонем баъдан ина голоса тамо гӯш кунем. Шумо чӣ мегӯед? سگ میکنم بحری اسم شریفов او مرا گوش میکنه شاید با برا سولنشا برای مرا بسیاری بعد از هم کانال ز گپ زده استارچ گفتسته داشت و میکنه گپ میگه خب یا قلم داشت дар каналаш ҳар чӣ мекуна, ҳар гап мега. Ман чӣ гуфтам? Ман фақат як гап гуфтестам. Туҳмат карди 1.5 миллион одам оварди ки даштом кард аҳлу оилаи мара. Бибро бахшиш пирс. Агар бугӯй не, ман бахшиш намепирсам, бугӯй ман барои чӣ бахшиш мепирсидам? То ест ки доказат кун ки ман 1.5 миллион гирифтагим. Агар доказат накунӣ, пас туҳматай. Туҳмат боша, бояд бахшиш пирсӣ. Элементарни вешай. Ман фақат ҳамин гапа гуфтестам. Бироен ё доказат кунен, ё ин ки бахшиш пирсен. Да ҳама видеоам ҳамира талаб дорум. اسم شریفов اسم شریفمو ما کاری را که گفتم میکنم از اون ویدیویی که استالیایی که در حق ما کردگی و یا کانال دوستا گودالیت میشد شدالی چی دوجه яъне ки подтверждени онера ки то что гуфтум ки канала удалид кардани видеора шунавидесен. Ман ки айдаи худумранги ё туҳмат намекунам. دیگه دیگه شکست و دیگه شم ان شاء الله به خواست الله به فضل الله удалит میشوند. ба хости Аллоҳ ҳам чӣ ба дар ҳама корои ҷазиру фасоду ғализи хитон шумо фақат Аллоҳа хуш мекунед. Ҳамаи ту медонӣ ки дар кадом чӣ ту Аллоҳа хуш кардесаи? Дар видеое ки софу бе ягон проблемае, видеое ки маскаи тара кашидагиай, видеоеро ки гапи ҳақqa ма гуфтагием, ту гуфтаси ки ба хости Аллоҳ ҳамун удалид мешавад. Чӣ ба ту намегӯӣ ки ба хости Аллоҳ видеое ки ту дар ҳаққи ма кардагии туҳмат вай удалид шава ё кагон гап дига шава. Барои он хотире ки ман ранги ту ход намекунам. Барои он хотире ки ман мебиром, тура мегӯм ки ман қайти гап дорам, ман да ту гап мезанам, биро хати ма гап зад. Ту ё ба зорӣ ё ба зурӣ ё ба зар меган ҳама ёро истифода мебарӣ, фақат мардонагира не. Барои чӣ хотир? Биромади якм ман хонашон мерам. Диди ки ай хона рафтани мо ягон хел туда полза нестай, наоборот хита проблемаи вазмин мекунӣ. Хести гур биромади дар личка нависонди ки хай биё адин адин ҳамин личкада гап занем, эфир чӣ да кора? Матра гуфтам не эфир да. Барои чӣ хотир эфир да? Барое ки ту дар назди халқ мара хеста гап задагӣ, дар назди халқ ман бояд қайти гап занам. Ё ин ки бибирои худ бахшиш пирсӣ. не ки агар бо гап зади бо кадан гирифти ягон чӣ дига ко ина беш шутук мегумта мардак борида канал та удалит мекунам маҳкам мекунам. Яъне ки шумо угроза дидем бародаро. Бароям хотир дар боло экран чӣ хеле ки мебинен инстаграми май, яъне ки ҳами логотипи ки дидесен инстаграми май дар ҳама видео ҳастай, медироен дар оҷа следид мекунен ва телеграми ма ссилкаша дидесен дар болои экран ва дар якум комментария ма закрепит мекунам телеграм канал. Барои мабодо бародар ай хеле ноҷавону мардо любой кор интизор шудан мумкин аст. Барои ки чӣ хеле ки гуфтаи сол дар давоми видеош гӯш кунем, мегам ман чанд сум бишава мекунам. Бародаро канали мара ба 100,000, 200,000, 300,000, 400,000 удалит кардан невозможно. Бояд миллион битан ёи кора кунан. Агар ки ҳамин кора кунан шумо просто ман намедонам хай может сумои колияра бигиран да иҷа расход кунан қати нову лангулиш. Барои он хотире ки лангулиам аз тарафи ма ба тарафи худаш хеле угрозаи калон мебина. Барое ки ягона противник ё маем, ман метонам, ё ягон кас дигара бача открита баромада меяд ки ҳо хай сум масҷид шахурдем, дигар шахурдем, хай рафтан мегирем. Кадом блогер метона ки дар Тоҷикистон против ё бхеза гап занад? То вақте ки ман гап назадам, и открита на против иш гап мезадан ягон кас, на против уш ягон кас, на Рустамаш, на дигараш, барои чӣ ки метарсидан. Конкрет навод ҳамин қадарша мегӯм метарсидан. Ягона одаме ки ёра ҷиқида метавона ин маям ва ино ба любой роҳ мехоҳанд ки ман набошам, яъне ки забони мара маҳкам кунанд. Лекин ман наметавонам фаҳмида ки чӣ гуна канали мара удалит кардан забони мара маҳкам мекарда. Ман намефаҳмам. Барои ҳамин хотир бидурае на старт бестен дар телеграм канал ва дар инстаграм мебинем чӣ гап мешавад. Ман медонам ки аллакай дар ё дига рекламаҳо карда ё наметавонанд ва шумо дар кор мешава чунин услугҳо ба монанди билет харидан ё ин ки граница гузаштан. Ман шумо тавсия метавам авиакассарае ки шуморо граница мегузаронанд, яъне ки чӣ хел метавонед шумо граница бигузарем тавассути самолёт. А что, так можно было, что ли? Чӣ ба ки не. Номерои ватсапшон дар болои экрани шумо рафтем видеоро тамошо мекунем. Ман медонам балаболира, балаболи фақат гап мезанам биро магӯ дар якум видеош ҳами кони я видеои дига шава ман айда жост киша мекунам. мо чӣ хеле ки дидем наоборот
пас задестай у ман гап зада наметавонад ин шамоз як ҳавоидаҳанӣ дигар мекунад айдаси ҳеч кор мея миллион меравад дар удалит кардани канал хол мекунад айдаси я мебиёя удалит мекунан видеота но на всяк случай будуроен дар телеграм канал дар дигар ҷо бесен што мара ёфта бутонен вақти канал удалит шид просто мақсад ссилкое ки дар телеграм канал шумо ирӯз ай видео даромада метавонед вақти удалит шидан дигар ссилкаро шумо дастрас карда наметавонед намедонед дар куҷое агар ягон чи дига гуфтӣ ягон чи видео кадӣ бехафагӣ ман айпеш дашистам бира айпай мультикотча мультикотасион мультик яъне ки будурем бардора там канали ма шудоята аз 600 та видео ай причём дар ҷа мультик ман санъат тасвири вай намекунам будурои ма дар бораи чизои дунявӣ дорум динӣ дорум короче гуфтан дар кор нест бардора худам тамошобини ман медонад ки ман чӣ хеле контент дорум ҳози видео ман бира айпай видеоча мегӯя ҳамин карат видео кунӣ удалит мекунам инами ҳози ма доказат мекунам ки нишон метиҳам факт далели қатъӣ ки ту чӣ тараф реб мекунӣ реально чӣ хеле ки ту одами ту баромад гуфт ки дар телефон гуфт ки акабу ҳамира намонӣ и хеле не мебинед шумо гӯш мекунед ки одам бадани худаш гуфтааст чӣ хеле ту суми одама гирифтагӣ корша буд кардагӣ нестӣ ждат кунед ҳози то есть кинем ҳози баъди галасавоиш подписчикота ба номи худо қасам подписчикота мегуфтӣ ки пашшол фаҳмидена я набуд ноҳурматӣ нисбати подписчикот мекардӣ гӯ ирӯз куншона лесидести мардак борида ирӯз шида лангариву мо видеот кардем кади мо чӣ шидӣ яъне ки факта фаҳмидаистен ки чӣ гапае мо видеот кардем мега яъне ки иқавақт мегуфтанд ки ман ёда видео кардам а имрӯз қоил шудастанд ки ино мада видео кардан мада видео карден туҳмат карден таҳдид карден имрӯз хостаистен ки ман хаб кунам шумо хуияти бад накардаен қачон эфир бомадасти гап задести пеш қачон эфир намебромади гап намезади ба худо барои он хотире ки ман ҳар вақте ки имконият дошта бошам ман ҳамон вақт хати аудиториям гап мезанам ҳар вақте ки якумш ки ман дар канал тамоми вақт ман дар ютуб канал намегзаронам ман кор дорам бо ман дар муқоиса ба шумо бо ман кори физически мекунам иниш якумаш дуюмаш ки барои эфир накардан ман мекардам эфир дар инстаграм мекардам дар ютуб мекардам ва аҳамият дор бошид дар инстаграм эфир бас шид дар ютуб ман як чанд вақт ба камераи калон кардам барои чӣ хотир барои он хотире ки инаи телефон қай дасти мада буд и телефон экрани пеш яъне ки селфиш кор намекунам ман наметонистам просто ман имконияти эфир баромадан надоштам ин як тараф дуюм тараф оне ки ҳози вақте ҳастае ки ман бояд бром ман мебром прямой эфир қатъи халқ гап мезанам кора ҳал мекунам барои чӣ хотире ки ман бояд ҳози бояд бром ва ман мебром яъне ки я вақт эфир набаромадани ма я вақт дига баромадани ма и онира нишон намедиҳад ки ман тамошобин маҳрумат намекунам тамошобин маҳрумат накардан инаира нишон медиҳад ки тамошобин та мегӯяд ки брен иди нахӯишен канали ҳамӯ анаира меган тамошобин маҳрумат накардан гӯшку я хелранг я хабку ҷама гап задестам я хелранги маълима вори мешинен комментария мекунен ки менависен фаҳмидӣ برین دافشین همونجا قطعا موقع بشین همونجا کمیته را کنین بسیاری بعضی چی نکنین همه فورتونیم که حد پیسات که برو دافشه برو اینجا тамошобини ман дар телеграм канали ман медонам ман чӣ хеле одамам ман любоятша аз хейтер сар карда то любоятша мегӯм марҳамат будро комментария не будро голосчат ман қайта гап мезанам абаснавад ки ягон претензия ягон чизи нофаҳмоӣ дошта бошӣ вақте ки не хеле дар дуруи танка боша ҳади бад ки наша бад дафш мекуне мерава як группа ба фаҳмониша ки нафаҳма агар лекин ту намефаҳмонӣ ту просто рем хеле мегӯй идити нахӯй ина факт доказат дар болои экран подписаться ки буру дафша буру инҷа ту ёд нате ки ман тамошобин ма чӣ хеле ё ки тамошобини ман худаш мара медонам факташ ки тамошобини мо нисбати ма ё ки нисбати ту чӣ хеле рафтор мекунам и доказаташ дар онае ки дар вақти муноқиша канали мара тағйирот шабин канали тура тағйирот шабин ба ғайр аз оне ки тамошобини ма қадима истодагиай плюс тамошобинои ту омадагиай канали ма бидро статистикаи канал та хита як бор подписчикот як бор ҳам ютуб та ҳам телеграм та би ва ҳам ютуб ҳам телеграми мара би и ягон ҷои фахрш нестай ва ма дар вақти ҳам муноқиша нагуфтам подписатсия кунед ту 18 бор мегӯй ай канали ту чанд ҳазор одам подписатсия кард ай телеграма чанд ҳазор одам подписатсия кард куҷо рафтан ҳам одамо дар каналҳои ман ки прафай ки ҳаққай ки ноҳаққай тамошобин решат кардестай мане янамо дашамои мекади подписчикои худата ки инам хеле ку вообще никто барои ту будан ирӯз шида барои ту вой хеле қадрдон шудан чо эфир мекунӣ кунлесакишон мекунӣ а ма бо гуфтестам та телеграм ба бӯи телеграм наша одам ша ёфтагиён телеграм та решакан мекунам телеграм та мудалит мекунам ира будон фаҳмидӣ сум пул ҳама чиро решат мекунам ман медонам ки пули кам нестай
агар ки ту прав бошӣ, агар ки ту прав бошӣ, не хеле бибурӯи хе мардакӣ, и мардакӣ ту и гап танишон мед ки ту чикор мекунӣ. Ту хе мужик бошӣ, хе мардак бошӣ, ту мебурӯи қатъи ма гап мезанӣ. Лекин ту медонӣ ки қатъи ма гап зан, ма куни тура пӯст мекунам. Ма тура неми хеле гиндӣ мегардонам, мефаҳмӣ? Гиндимрод мешавад қатъи ма мехоҳӣ бибурӯи гап занӣ. Ту медонӣ ки ту вақте ки қатъи ма мебурӯи гап мезанӣ, никто мешавад дар назди аудиторият. Аз ту ягон грамм одамгарию, ягон грамм уважению, ягон чиз дар назари ту дар болои ту намемонад. Ҳамаша ма мехоҳам бо дар замин мезанам. Ва ту ира медонӣ садфоиз. Ва ма барои ту, барои лангулит, барои дигар қанчиқот, ма угрозаи хеле сахтам, шумо ира аллакай дарк кардагиен. Ба мисли ма дар шумо соперник дар ютуби тоҷик нест. шумо ира медонед ва шумо дар ягона роҳ дидестен ки штоби канали ма удалӣ шавад. Но шумо мара ман кардагӣ нестен ку. нормально мети канал то удалит канал ё ки телеграм та не ки ман дорум ҳамира алҳамдулилло ман мекунам. агар ки наме видео баъди голос ма агар агон чи карди суми нормали мети мегане ки ман алҳамдулилло ҳамира дорум мекунам мега. Миллион ту бояд расход кунӣ ки канали Есем Шарипов бояд удалит кунӣ. Пипец просто. бо дай то мара видео кади бо ам хели коро дараф ко бехафаги бародарона чақан наша бизабра пай коруча пай чақа наша яъне ки гӯш куненда. Ма шахсе ҳастам ки якумуш ма ба гапи ягон кас намекунам, ба управлени ягон кас намекунам. Коре ки мара фармон битан, ма по принсипу наоборот мекунам. Ман намехоҳам як кора биган ки бикун, намекунам. Накун биган мекунам. Инеми гапе ки ту ҳози мара гуфте ки чақа наша, хубо такой. Ҳози ма видеои тура таҳлил накардам. Ҳози ма пишт коро дигори тура накофтам. Та ҳамин қадар пишт кофти, та ҳамин қадар хести одам кофти ки номша бигин, дигарша бигин. Э бача, одамо баромадагиян, та дар куҷо зиндагӣ мекунӣ, дар куҷо чикор мекунӣ, чикор кардагиян, тамоми биографияи та, тамоми корои тура ма да гуфтагиян ма дорум, лекин бин ки то ҳамин рӯза ман нагуфтам. барои он хотире ки аз маву ту фарқияти хеле калона. Ма дар соҳаи дар доира як тема гап задаистам. Темае ки ту моро баъди мара туҳмат кардӣ, буро доказат кун. Доказат карда натони, буро бахшиш пурс. Ма шахсиятида кор гирифтагӣ нестам. Лекин ин маънои ро надорад ки ман наметонам ё ки ман надорум маълумот. И мардии мара нишон медиҳад ки ман дорум у ранги ту казёлу рафтор намекунам. Лекин ишам агар ки накунам ҳам, то ҳадди бад нагзаре, ҳадди бад гузаштӣ мекунам. Но то што ҳози гуфтаисте ки бра корехтака чақа наша, кажди видео та ма анализ мекунам. Ту ё ки меброи дига видеои динӣ намекунӣ, ё ки мерай мехони бад видеои динӣ мекунӣ, мехони бад видеои динӣ мекунӣ, ё ин ки аз дин умуман гап наза, барое ки ту савод надорӣ ва маро доказат мекунам. Ту медонӣ чанд қа видео дорӣ? Ҳар як видео та ма таҳлил мекунам. Ҳар як видео та. Ва бародарое ки дигар тамошобинои ма ҳастен, ман медонам ки шумо дар уже безор шудед аз ҳамин кор, лекин шумо як чиза бифаҳмед ки ҳоло дар назди дар болои сари блогере ки шумо тамошош мекунин, як мушкилӣ ҳастае ки и ҳоло видеое ки рафтаи контенти основнои ман нест, шумо медонед. Ин мушкилӣ ҳастае ки ман бояд ира бартараф кунам ва дар ин ҳолат дастгирии шумо дар ма дар корае ки қатъи ма бошен. Видеои пешина историёи расследованиё, чӣ намуд видеое ки пешина будак ма ба плейлистҳо ҷудо кардагӣ, ҳамаи ӯ мешавад. ҳамаи ӯ ҳастанд. Ма контент ма ҳеҷ вақт иваз намекунам. Канали ма ғайбату атфет чапак нестай. Ма шумо историяи маро тамошо кардагӣ бошед, подписчики ма аз аввал бошен, шумо медонед ки ман хеле путат мекардагиро мекашам, мепартом, бо ай пай видеом корои худам мешам. Коча мистер Бинснё камекни ҷида меге кадам биге. Чиста бародарони ай пеш гузаштам гуфтум та байни подписчикои худам да. Салому алейкум ва раҳматуллоҳ. Так, мистер Бин да ами Англияе. Ман мерам ай пешаш сиёмкаш мекунам. Анака бародарои азиз, тайёр шен. Ма чӣ хеле ки дар аввал гуфтум, биёен ака доказат кунем ки ки чӣ хел шайтонӣ мекуна, ки чӣ хел сум мегира ва ки доказат карда метавона ё ин ки наметавона. Бародаре ки мо дар боло мондагием, бародаро, ин одама худша ягон хел мақсад безеб қабул накунад, яъне ки ин одами ҳақ аст ки ноҳаққоро дида қатъи ҳамиё дига кор намекунад. Яъне ки мо ба ту бародаре ки ҳоло голоста мемонем, мо ба ту ягон хел претензия надорем ва тамоми халқ ҳам надора. Ин видеоро дар телеграм группаи ма партофтам, ма гирифтам, яъне ки видео аллакай публичнӣ шудагиай ва ма ҳақ дорам ки бимонамша дар телеграм, то есть ки дар ютуб канал. Ва бозам барои кори шахсӣ будани ту ма голоста каме тағйир метавам. Так, гӯш мекунем бародаро ки ин одам чӣ мега ва ин одам кияй. Просто гӯш мекунем. Телефона бардор, хотед суҳбат кунем. Охи бародар чӣ мекушӣ? Ман бародар ба ӯ Рамазон кор надорам. Ӯ Рамазон вообще
و چی گپی بگوی نگو باید تاثیر نمیکنه برادر. همون قدر اقرات داشتم در کامنتر می نویسن شو باید پوخی گوتی گپو. نه اهمیت میتونه هیچی. نصیحت دلی من نصیحت کردن در کار برادر. لیکن رقمای خودش در مقصد خودش در پریمای چه نصیحت کن تمامی جایی کسای مقصد مودم ای خیلی چیزا ننویسده برادر نوشتنی همون واتساپش چه چیزی می نویسیش داشتامش میکنی اقراتش میکنی تحقیرش میکنی واتساپی خودش در برادر جون. امی اویا کسا هوای بود برادر مو کارگارا امی اویا کسا هازی او با ای اویا کسا تماما تعلق نداره برادر جان فهمیدی تماما تعلق نداره با مقصد اویا کسا هوای بود مو کارگارا امی اویا کسا این برادر جان لیکن رمضان با ای اویا کسا مو تماما تعلق نداره و کار برش عدل نه برادر مو رو چند قپش رکلامه کده بود فقط تمام او با ای اویا کسا مو تماما ربط نداره برادر جان. اما کامنترش بخون کامنتر ویدیوش بخون یا نمو داشتمای کداگی شکی و چه دروغونه پدرش موندگی نه مادرش نه اهل بیتش کاروچی نه خودش فهمیدی نه که اهمیت نمیده یا خیزادگی گفته سمکو مقصدی در تحصیل نمیکنه گفت همین خاطر سخن خیلی قبل از همین صورت همین ما دارید میکنم من برادر جان والله به خاطر چی صورت موندم به خاطری که مردم همین در باور میکنن مثال بلد میگیرند برای همین کار بوری خدمون پیش را گفته صورت همین ما موندم اگه داده حیات مرا در کار نه صورت همین آدم من خدم همین آدم رکلام گرفتگیم رکلامو کداگی نیست فهمیدی رکلامو تا میگن نمیکنم چون شروع کداگیم رکلامو تا میگن نمیکنم چیکار کنم برادر اینا چه فهمیدین همین چیزا شما چخیل فهمیدین فکر حقیقتتون در کامنتария بنویسین спонсорое ки мо рекламашон кардем номерошон подробно дар болои экрани шумо ҳастай ссилкаи телеграм канал ва инстаграм дар якум комментария закрепи чидегай ҳатман бидуроен гуфтан намешавад ман медонам ки ҳавои гап мезана ҳавои даънай но либои кор шиданаш мумкинай барое ки медонам ки ман ёда угрозаи хеле ҳам калонум возможно ман намедонам и аз куҷо миллион ҷамъ мекунам барои ай рекламош скорее всего дошта бошад барое ки ман шумода мегӯям даи ба 100 000 500 000 700 000 намешава ҳалли кор яъне канали маро удалит кардан канал то чанде калон мешава то чанде вай удалит каниш қинай аз якум тарафаш аз дуюм тарафаш ки дар ин канали ма причина нест ки ӯ просто так удалит кунад барои ҳам хотир любой кор мумкин аст лекин суми хеле ҳам калон мерава но ман намедонам короче аз ё любой чи аждад кардан мумкин аст аз хотири чи аз хотири угроза ки мавода угрозаем аз хотири дигараш ки ино ҳама касанд метавонанд масад ҷамъ кунанд сумои аз таткаи мондагии колера бигиранд масад кора кунанд так что фикри ҳақиқатон дар комментария бинависен видеоҳои нава интизор шавен эфира канал зинда боша рӯзи шанбе эфир мешава бо мардум соатҳои чанд мешава дар телеграм канал гуфтагим ва расследование калон дар бораи колия дар бораи суми колия соат мумкин расследование шава так что интизор бошен ҳамада хайр این رفتار مردم حاضره را دیده خواستم نام خدمت پنهان کنم زیر نام LZ як замоне келинҷороб дӯстдори хонарӯ буд да дасти ҳар падар барои тарбияша чӯб буд як замоне ашки модар дили бача пора мекард як замоне нархи номус бовар ки хеле хуб буд як замон новозай дасти қапида ман мекард туя осифата буд туй боло гузар арӯси ҳуя як замоне ҷавоб мегуфтан гапи гуфтагира ози да ҳамай наро намебини мардира як замоне ребғами камбағал буд ҳози ишқай гӯшти одамай гӯшти говда арзонай имшав як шиштан як шиша тамомишам савдоши дишав хиёл мекна хушбахтай неки бахта надид нимша накиришат имшав накимишат имшав то иша тозаҳай ба гуфти худ просто холӣ дора дилша накиришат имшав накимишат имшав то иша и яруси раиси клубай типа дора криша замоне баҳри худом муло мегуфт гапи хуба ози амри маъруфаш барои лайк
ко ютубай барои реклама граница реклама авиакаса бовар ка тајни қоби млода дига касај созен се на дустoro фарза казокада ҷой намостон пури чанг бигарден риш дароскада ҳози ҳама дуру дора пушти пеши камера гунаҳгоро контенда бегуноҳо каменда созен се на дустoro фарза казокада ҷой намостон пури чанг бигарден риш дароскада ҳози ҳама дуру дора пушти пеши камера гунаҳгоро контенда бегуноҳо каменда